Кремлин рӯзи 27 август чанд аксу навори видеоӣ аз саҳнаҳои истироҳати тобистонаи президент Владимир Путин дар Сибирро нашр кард. Дар ин саҳнаҳо Путин дар иҳотаи чанд мақоми расмӣ аз ҷумла бо вазири дифоъ ва раиси хадамоти амнияти федералӣ дида мешавад. Путини 65-сола либоси низомӣ дар тан бо дурбин ва васоили кӯҳнавардӣ дида мешавад. Дар саҳнаҳои дигар ӯро ба ҳангоми шиноварӣ дар обҳои Енисей, дарёе ки аз минтақаи Туваи Сибири шарқӣ убур мекунад, намоиш доданд. дар гузашта саҳнаҳои истироҳати Путинро дар табиат, лаҳзаҳои моҳидорӣ ва офтобхӯриашро бидуни курта нашр карда буданд, ки инро ҳамчун талоши намоиши саломатии хуб, омодагии хуби ҷисмонӣ ва гузашта аз ин ба сифати намоиши қудрату бозу ба кишварҳои дигар арзёбӣ карданд. дар хабари расмӣ гуфта шуд, ки Путин дар роҳ ба Кемеровои Сибир рӯзи душанбе истироҳат бурд. дар ин минтақаи сибирӣ ӯ бо вазъи конҳои ангишт шинос шуда, бо раҳбарони минтақаҳои маҳаллӣ ва ҳамбахши энержӣ ҷаласа барпо мекунад. Сказочный лес.